Нодира, ҳамун банкаи оба биёр. Вақтҳои охир зуд зуд об менӯшед. Бале, сабабашро намедонам. Хастагии баданро ҳис мекунам, устухонҳоям дард мекунад. Пешгирии беморӣ беҳтар аз табобати он, мегӯям. Як назди духтур мерафтед, хуб мешуд. Ҳатман меравам. Мумкин? Бале, марҳамат, даред. Ассалому алайкум. Шумо чӣ шикоят доред? Тез тез ташна мешавам, хастагиро ҳис мекунам, устухонҳои баданам дард мекунад. Аз рӯи нишонаҳои шумо маълум мегардад, ки дар шумо бемории диабети қанд мушоҳида карда мешавад. Баҳри пешгирии бемории диабети қанд шуморо зарур аст, ки корҳои зеринро бояд ки ба анҷом расонед. Ба нафароне, ки дар худ ин нишонаҳоро эҳсос мекунанд, қабл аз ҳама тавсия дода мешавад, ки ба духтур муроҷиат намоянд. Истеъмоли ғизоҳои аз сафеда бой барои ҳифзи саломатӣ муҳим аст. Сабзавоту меваҷот низ тавсия дода мешавад. Аз ғизоҳои серавған ва маҳсулоти дорои ширинии баланд парҳез намудан хубтар аст. Машғул шудан ба варзиши сабук дар самти беҳтар шудани саломатӣ ҳангоми диабети қанд кӯмак мерасонад. Дар ҳама ҳолат бо духтури соҳавӣ ё оилавии минтақа дар тамос бошед ва тавсияҳоро сари вақт иҷро намоед. Дар ҳама сину сол солимии инсон дар дасти худи ӯст.